Салом дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Бозам хуш омадед ба канали оилавии мо. Умедворам ки ҳаматон сиҳат саломат ҳастед, хуб ҳастед. Имрӯза влоги мо мана сар мешава аз хӯрокпазӣ. Камтар ош тайёр кардастам. Оши бо фарши куринӣ, бо фрикаделки. Ҳамашам хел зербак да ҷӯшондаму гӯштои ай зербак гирифтагиён. Баъд анами хел ма бринҷа меандозам. Баъд вақти дам партофтанда гӯштора обратно бо дегда мемонам. Дӯстони азиз, ҳозир бо хай дар равиши навор мебинед. То охири навор бо мо бошед. Ва меҳмонои нава, подписчикои нава, ҳамаатона хушомадед мегӯм. Раҳмат барои обуна шудантон, раҳмат ки бо мо ҳастем, раҳмат барои комментариҳои хуб ки бениҳоят одама шод мекунад. Дастгири шумо пешравии мо аст. Албатта дӯстони азиз, ҳанам хел то охири навор бо мо бошед. از لذتی عمر به نصیب افتادی، از بحری خوشی زندگانی رفتی، بیمار شدی بشی طبیب افتادی. ای دادر جون آبی غریبی شورای بازای کی غمی، زنده جدایی زورای نبود بر نوا، ساز دلی ما به تو بازای کی دوتا رو داری ما نجورای. آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. فصل خزان رس اومد از بحر چین، مفصمی غم تز اومد گفتم زی غریبی، شعر تسکین خوانم آهنگ و نوای من غم. тамошобинони азиз, дар ҷама камтар навор кардистам. кӯчаҳои шаҳра хел роҳҳои кӯчаҳора мувозӣ ба шавҳар больница рафтастем. духтарчама хабаргирӣ як ҳафта шуд ки духтарам дар больница ховад. хел мазаш нашуд, больница далечени кардастем. دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم
Тамошобинони азиз, мо ҳамана больницада аллакай наздик шудестем. Мо да ҳаво намихел камтар афтовак биромад, набоша ҳаво амхел сиёҳи абрнок. Саҳар камтар хунук буд, борон борида буд, мо да абед шудагия. Хулас намихе ҳавои хуб, якдам борон мебора, якдам афтоб мебуроя. Нам хеле тира моҳай монда ҳозир. Хай барои Россия хеле ҳавои хубай. Инам хе дӯстони азиз, ҳозир рафтистем больница, хабар мегирем ай аҳволшо. Камтар чизои гуфтагиша бурдестем, қа мевагиво, қа авқот гирифтем шаву. Серавно авқотои больница маҳбул нестайша. Бемаза мега, маза надора мега, намехӯраш хӯрда. Барам ҳабо айхона ҳама чӣ мебарем. دادرکم رهورای دلکم رنجورای فصل خزان رس اومد از بحر چین موسمی غم تز اومد گفتم زی غریبی شعر تسکین خوانم آهنگ و نوای من غمن گز اومد برادری جان شهر بشر آوارد درای تومان موجی دری سرماره از تو بر تیارم شاید یکم کست از تو پیغام آرم آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای тамошобинони азиз, мо аллакай дар территорияи больницаем. Территорияш калон, ай беҳад ранги ва яй қараболода монандаем хел дарахтои бисёр дора. Аҳамият додум ки дарахтош бисёрш ва яй дарахти каштан. Баъд амиҷа ба хотирам омад ки Муҳаммадҷон да ай мактаб барои дарси меҳнат каштан гуфта буданд биёрен, каштану шишкаву бо яким чизи дига. Баъд амиҷа яки аҳамияти бинем каштану ранги вай будай чормағзай ку пучоқш чормағзда монандай намхел. Баъд амхел якчандта ҷамъ кардем сумкада амхел мебарем хонада. Муҳаммадҷон бина хурсанд мешаванд барои дарси меҳнаташ. Намё ҳамаш дарахтои каштан будиянд. дӯстони азиз, дар иҷа мо дар бегоҳ ма дар иҷа кӯдакокати дарс тайёр кардастам. Чӣ хеле ки медонен аминҷонам Муҳаммада дида манам дарс мекунам, менависам, гуфта дафтару китобоша чақа мешава ғам метия, барам қа моидам алоҳида амхел прописо гирифтем чанд намуд хати акаш амхел инам дарс тайёр мекунам. Худо хоҳ агар ки соли дига
озир пансолай аминҷон агар амихел дарс тайёр кардан гира акашкати соли дига метавона ки уже синфи як рава, ҳама чира медона, баъд подготовительиам нарава мешава. дар ҳаминҷа видеои мо ба охир мераса. Дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед то наворҳои оянда. Хайр. Все, а я сделала. Иша соус кади хай, ина ишам ҳамаша заново. Не знаю, почему на это. Стираем все? Да, конечно. Нет, у них такие. Амин. Амин. Давай. Амин, Этот дарс. оставим. Дарсота навис тез, тез навис. Ила, собирать к детствам. Хай сабирад кува дарсотака. Можно этот оставлю? Он красивый. Мгм. С вот этим. Да.